Дар муассисаи давлатии Қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд 10-умин намоишгоҳи донишгоҳҳои Русия дар Тоҷикистон баргузор гардид. Дар ин намоишгоҳ намояндагони 22 муассисаҳои олӣ иштирок доштанд. Ҳадаф аз ташкил намудани ярмаркаи мазкур пешниҳоди ихтисосҳои нав ва ҷалби довталабон ба он мебошад. Вот есть огромное количество заводов, предприятий, но наличие заводов, предприятий – это производное для тех, кто там будет работать. Так вот, возникает вопрос. Вы сейчас должны сделать выбор, куда пойти учиться для того, чтобы на этих фабриках, фирмах работать. Сложный выбор. Зачастую этот выбор за вас делают родители. Но не могу осуждать их. Почему? Потому что, наверное, они своих детей лучше знают. Но в то же время настоятельно рекомендую прислушаться к себе, к своим знаниям, к своим мечтам и сделать правильный выбор. Лариса Алиевна намояндаи Донишгоҳи техникии Русия буда, иброз дошт, ки донишгоҳи мазкур имконияти таҳсили дуҷонибаро дорад, яъне донишҷӯ имкон дорад дар баробари дар муассисаи олии давлати Тоҷикистон таҳсил кардан, инчунин дар ин донишгоҳ имкони ба таври ғоибона таҳсил карданро дорад. Для абитуриентов мы предоставляем ряд направлений. Это строительство, конструкторско-технологическое обеспечение машиностроительных производств, прикладная информатика, информатика, вычислительная техника, из экономического блока экономика, менеджмент, государственное, муниципальное управление, дизайн, юриспруденция, жилищное хозяйство и коммунальная инфраструктура. Так что ждем всех желающих для поступления к нам в филиал МИРЭА Российский технологический университет. Дипломы наши студенты в конечном итоге получают головного вуза, город Москва. Дар ярмаркаи мазкур аз ҳамаи шаҳру навоҳии вилояти Суғд хонандагони синфҳои 9, 10, 11 бо волидони худ барои интихоби донишгоҳе, ки дар оянда дар он ҷо таҳсилро идома хоҳанд дод, ташриф оварданд. Приходим, берем брошюры, спрашиваем, есть ли факультет наш, есть ли специальность на нашем, бюджетные места, там, где будут проходить экзамены, какого числа. Вот, хочу поступить на психолога детского, ну, это еще в следующем году. Для подготовки вот пришла взять несколько брошюр. Имрӯз дар шаҳри Хуҷанд намоянда аз донишгоҳҳои Россия ҳузур доранд, ки мақсад мо хостем дар ин ҷо ширкат варзем ва ба он донишгоҳҳое, ки мо орзуи дохил шудан дорем, ба он дохил шавем. Ва мо ҳозир бошад омадем, донишгоҳҳоро дидем ва бо ҳамаи ба инҳо шинос шудем. Мисол, Казанский федеральный университет, Уральский федеральный университет, Сибирский федеральный университет. Ва бо ин донишгоҳ мо шиносоӣ пайдо кардем ва хостем, ки мо якчанд нафар ҳамсинфон хостем, ки ба донишгоҳи ҳамин Казанский федеральный университет дохил шавем. Лозим ба ёдоварист, ки ҳамасола ин ярмарка дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда мешавад. Донишгоҳҳои Федератсияи Русия ҳамасола аз моҳи январ корҳои таблиғотӣ ташвиқотиро барои довталабон шурӯъ мекунанд. Довталабон имкон доранд, ки дар тамоми донишгоҳҳои олии давлати Русия дар бахши рӯзона ва ҳам ғоибона ба таври ройгон ва шартномавӣ таҳсил намоянд. Муниса Атаева, Валиҷон Дӯстматов, Азия.